салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. Эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим ай. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Рекламаш 20 сум ай. Ина хонаи замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чимтепа, деҳаи Дайробод. Хона дуэтажа мебошад, дорои 7 сотиқ замин ва 8 дар хона. 4 дар хона евроремонт дора, 4 дар хонаи дигараш бошад ремонт дора. Баня, ҳоҷатхона ва об сведоимӣ ҳаст. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. Нархи хона бошад $35000. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамҳо имо дорад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон. Дукомнатаа квартира дар якум этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 150000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. дукомнатаа квартира дар 4 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 151000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шоҳ Мансур. дукомнатаа квартира дар 6 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 165000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, цирк, Якачинор, 7 сотиқ замин, 8 дар хона. об сведоимӣ ҳаст. ҳоҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад бо маслиҳат. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.